роҳандозӣ гардидани озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидоноии китоб аст дар даврони соҳибистиқлолӣ яке аз иқдомҳои маърифпарваронаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад. Озмун бо мақсади баланд бардоштани завқи китобхонӣ, такмили захираи луғавӣ, тақвияти ҷаҳони маънавӣ миёни аҳолии кишвар аз ҷумла хонандагони муассисаҳои таҳсилоти томактабӣ ва миёнаи умумӣ, донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ, миёна ва олии касбӣ, калонсолон ва намояндагони касбу кори гуногун дигар табақаҳои аҳолии кишвар доир мегардад. Дар шаҳри Исфара ғолибони даври минтақавии озмуни мазкур дар даври шаҳри озмуни фуруғи субҳидоноии китоб аст иштирок намуданд ва иштирокчиён нисбати соли гузашта чанд баробар зиёданд. Ман имрӯз дар ин озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳидоноии китоб аст иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гаштам ва даври вилоятӣ озмунро хат гирифтам. Беҳуда нагуфтанд ки китоб сармояи хират, кони ганҷу маърифат ва ҷамъи алфози накӯст ки инсонро ба ростию росткорӣ, хиратмандию мардонагӣ ва матонату бузургӣ ҳидоят мекунад. иштирокчиёни озмун фаъолона иштирок намуда ба суолҳои ҳакамони озмун вобаста ба иҷрои шартҳои номинатсияи озмун посух гуфта, аз осори мутолиа намудаи худ намунаҳо қироат карданд. парсол ба озмуни фуруғи субҳидоноии китоб аст иштирок кардам. Дар шаҳр ҷои аввал гирифтам, дар шаҳри Исфара, дар вилоят ҷои сеюм гирифтем. Баъд дар даври ҷумҳуриявӣ иштирок карда дар он ҷо хуб баромад кардем. имсол ният дорам ки бо тайёрӣ боз ҳам хубтар ва бисёртар ба озмунҳо иштирок карда ҷои якумро дар ҷумҳурӣ гирам. Ба ин ман ғайрат мекунам, ҳаракат мекунам ва мувофиқи талаботи низомнума чӣ талаботе ки ҳаст ҳамаи маводҳоям эҷод шудагианд, балки аз он ҳам зиёдтар эҷод кардем. раҳмат ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки ҳамин гуна озмунҳоро ташвиқ кардианд ва барои ривоҷу равнақи китоб хондан, китобхонаи насли наврас барои эҷодкорон шароити бисёр фароҳам оварданд. нисбати солҳои гузашта баргузории ин озмун имсол бо як шукӯҳ шаҳомати махсус шуда истодааст. дар ҳамаи номинатсияҳо адабиёти бачагона, адабиёти муосир, адабиёти классикӣ, назму наср довталабони зиёде мехоҳанд ки истеъдоди худро ба маърази тамошо гузоранду ғолиби озмун гарданд. тарбиятгирандагони муассисаҳои томактабӣ сар карда то пирони 70сола иштирок мекунанд ва мехоҳанд ки дар ҳамаи намудҳо, номинатсияҳо баромад намоянд. падару модарон бо шавқи зиёд фарзандони худро, хонандагони мактабҳоро меоранд. омӯзгорон шогирдони худро оварда ҳунари онҳоро ба маърази тамошо гузошта истоданд. дар озмун ба ҳар номинатсия як рӯз ҷудо шудааст ки ҳакамон метавонанд иштирокчиёнро хуб санҷанд. дар шаҳри Исфара беҳтарин иштирокчиён аз даври шаҳри озмун ба даври вилоятӣ роҳхат мегиранд.